ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хонаҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем аз ҷиҳат заминои арзон аз территорияи Душанбе ва ҳаста квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз территорияи Душанбе пойтахт аз шаҳри Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор, Хуҷанд ва Кӯлоб ва дигар намудҳо ҳаст, ки аз дигар ноҳияҳоям хеле вариантҳо ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хел сурат, маълумот, адрес, рақамотон ҳамаша нависа рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстони азиз, чун ранги ҳарвақтина курса гуфтан наметавонем, барое ки аниқ нест, узри зиёд барои ҳамин байни мау байни шумо нофаҳмӣ нашавад, кай ки аниқ шуд мо пешкаштон мекунем. навора падиса кунед, лайкотон нагузорем, маромад рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Вахш гуфтагаст, кирфи сеюм, кӯчаи Шаршар. ҳамин хел нависанд. шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, кирфи сеюм, кӯчаи Шаршар. ҳамагӣ 12 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 дар хона кардагӣ тайёра бардор, якта калидор ошхона баня кухни дорад. гирди хона полни худ маҳкам, дӯстони азиз, об светаш аст, аловхона, анҷомхона ва як комнатаи дигар, яъне ки аднаскадниям ҳаст. наздики хона да мегӯяд мактаб ва район да мегӯяд наздик ва дӯстони азиз, дарони мисол ошхона баня ҳамин чизош мегӯяд кафел задагӣ, мегӯяд ремонти замонавӣ кардагӣ. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, мегӯяд медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. дастросше мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи 305 000 сомонӣ. бадрон одамоне ки наличӣ мегиранд, мегӯяд бо арзонтар метавонед, мегӯяд дастросни сундаркура. маълумотҳои пурра ва аниқтарша мегӯяд тариқи телефон метавонед лаби роҳ да бадрон наздикиш да мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо ҳамаш ҳаст. об свет ҳамаш қоидави гирдаш маҳкам, рақамошон ҳаст, яъне кор мекунад, мегафон, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. хоҳиш мекунем, ки лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имотон падисаш кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, маҳаллаи Ботуробод, наздикии бозори Ҳоҷишариф. шаҳри Бохтар, маҳаллаи Ботуробод, наздикии бозори Ҳоҷишариф. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ, бадрон ки якта калидор ошхона баня обсвет дорад, ки хона мегӯяд ҷои падвал шамаст ва паталок, такхона, ҳамин хел чизош уже тайёр аст. паталокош мегӯяд полупаталок уже задагӣ ҳаст ва такхона ҳам дорад, яъне ки падвал ва як кам аз санги калон, як кам аз қум, як кам аз шеби намдор бадон обсвет шамаст, гирдашда одамо зиндагӣ дорад. дастросше мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ. трезаҳои наи берунги дарои галавни бадрон уже часпондаги, яъне ки баъзе хонаҳош уже як гета 70% тайёра. мисол фақат ҳамин камтар ҳамин шкатор рангу бор ҳамин хекоро мекунем. мисол полупаталокош мегӯяд задаги ду хонааш почти тайёр аст. нархи она 135 000 сомонӣ боз муомила мешавад. ина рақамошон аст, дар ин рақамошон имо, ватсап пайваст доранд. маромад хай боз занг дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин ака гирем. фақат дӯстон лайкотонро фаромӯш накунед ва силкара дар ватсап имото чиз дорен полни худ падисаш кунед. сеюм квартираи фурӯшӣ аст. бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар цирк гуфтагаст, райони Фирдавсӣ, дар цирк бадрон ҳамин хел навистанд, пеши пушти Амонатбанк. як хонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад, 30 квадрати метр, обсвет аст, ошхона, баня, кухни, термис дорад. бадрон пеши Амонатбанк мегӯяд, пеши мактаби 91 ва Садиқ мегӯяд, ҳамаҷош дар наздикии шаҳр. ҳамаи намуд мегӯяд транспорт мегӯяд ва пеши ҳамин квартира мегзарад. мегӯяд доми 4 ошона дар сеюмаш қарор дорад, ремонти нави замонави кардагӣ бадрон бо чизи чораш кати мегӯяд, мисол ҳамин хел савдо мешавад. нархи квартира мегӯяд 285 000 сомонӣ аст. бадрон боз муомила мешавад. одамоне ки мехаранд мегӯяд омода аз пеш бинанд, муомила карда метавонем. ҷои квартира мегӯяд бениҳоят ҷои хуб аст, омада бинед, мегӯяд маъқултон мешавад. хай бо дигар маълумотҳои пурраша аз рақамҳои поёмда мегафон гирем. дӯстон, агар шумо дар маҳалли квартираҳо, заминҳо, хонаҳо, мошинҳо бошад барои фурӯхтан, нимхел суратша рӯй кунед, фурӯшда мегузорем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Мавлоно гуфтагаст, маҳаллаи Сабзикор. шаҳри Душанбе, Мавлоно, маҳаллаи Сабзикор. ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин дорад, ки ду дар хона кардагӣ, баъдро ки кухни баня дурушта, хона коробка, як кам аз санг калон, боз ҳамин хел шебинои майда,
гирдаш маҳкам ба дастрош мегӯяд мефурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. боз мега баъдон ҳамира мега арзон мекунем мега савдо мекунем ё ки ягон квартирам боша мега вариантҳои алишӣ ҳам дорад, яъне дигаша маслиҳат мекунем одамони мехаридаи наличкати сумкати арзонтар мешавад. рақамошро мегафон аст ба кадоми шумо ки дар кор астед марамат занг занед дигар маълумотоша гирен. фақат лайкотонам фаромӯш накунед, навора падилса кунед. панҷум квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст соҳибшумадорон, яъне пушти мости корвон гуфтага аст, яъне ки поёни корвон пеши мост. Якхонага квартира аст баъдон дар якум ошина қарор дорад, 39 квадрати метре бо об свет таъмин аст, ошхона байни кухни термис дорад. лаби роҳи калонда мегӯяд наздика мегӯяд канечкаи маршруткаҳо аст, яъне ки ҳамаи самт маршрутка мешавад. خب نشان مردم نرخ کوارتیر 285,000 سومونی است با ارزان میکنه میگه ریمونت های زمانوی خانه میگه لوکس ریمونت داره بدون یعنی قریب 40 کوادرات میگه 39 از ده چند میگه یعنی که 40 уже میبره مثلا همین درونی محصولاتی کوارتیره خیلی با کدوم تون اگر محقق کنید اگر معلومات اگر کم بودی کی باشه رقمشو ناسیگاس مگافون معلومات های پورا و انیقتاش گیریم شما در هم خیلی اعلان و مثال خانه های ماشین زمین برای فروختن باشد فرق ندارد ماشین روی کلین رقم دا اعلان دا میگذاریم. ششم خانه فروشی است بعدون خانه زمینی است که قرار دارد در شهر دوشنبه در طرفای 9 کیلومتر گفتگو است بلوشهر. شهر دوشنبه 9 کیلومتر بلوشهر همین خیلی صاحبشون نیستیم. همگی 6 رتق زمین مسئول دارد که 3 در خانه کردگی بدون که بغشتی پختکتی و آشخانه بانی هم دارد. خب об свет ҳаст баъдон ва як хадига санг ҳам дорад мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ. хона мегӯяд подвал ҳам дорад мегӯяд кухни ҳаммом болош монолит мегӯяд барои дуюм ошина мегӯяд мешавад, яъне дуюм ошина кунем мегӯяд соҳибшон ҳамин хел вариант ҳаста. нархи хона 180,000 сомонӣ баъдон муомила мекунанд. ина рақамошон рақамо мегафурад даруни хонаҳо ремонт дорад, об светчам ҳаста. ҳама бисёр ба такрор кардан намегирем кадоми шумо агар харидори аниқ бошед бо савдо дорад марамат дигар маълумоти пураша занг зада худатон пурсед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленский район гуфтага аст соҳибшон рӯдакӣ кӯчаи айнӣ соҳибшон ҳам хеле наистан бадрон хай бо дигар маълумоти пураша мегирен. خب سه خانگاه کوارتیر برادران در یکم ошина قرار دارد، یعنی که سه خانگاه میگه 4 خانگاهش کدگه یکم ошина 65 کوادرات متر سری راه داره میگه об свет هست ошخانه بانی کухنی ترمیس دارد خانه باید یعنی که ریمونتش خوب است برای زندگی میشد با همه چیز چورش میگه صاحبشون 4 خانگاه کدگه بدرون همه خیل صاحبشون گفته و بعدتون عزیز یعنی که سرای هم میگه دارد سرای داره میگه صاحبشون خیلی نمیدونم چی خیلی نفهمی خودتون با انی خدا گیرین. نرخ کوارتیر میگه با همه چیز چوره میگه 350,000 سومونی است با ارزون تر میشد. لنسکی رایون یعنی که همون کوچه محله عینی گفتیان 350,000 سومونی بدرون با ارزون تر میشود. رقمش رقم میگفون است معلوماتای پورا انیقتاش از رقمشون گیرین. اگر هم بازم تکرار شد عذر زیاد دوستان عزیز لایکتون رو فراموش نکنید چون که ویدیوهای ما بسیارش از لایک شما وابسته دارد و نوار امکانات باشد در واتساپ ایموتون پدیدساش کنید. هشتم زمینی فروشی است بعدون هست از تراتور دوشنبه است که در طرفای بدرون جالجام گفتگی است یعنی که دهه عبداللویف گفتگی است ری عبداللویف یعنی ساوخوز چورباغ میشود از سنتر خیلی بیرونتر است یعنی جالجام 5 کیلومتر میگه دورتر. خیلی کدامتون اگر نفهمیده باشین یک بار دیگه انیق برای که من معلومات پوراش نفهمید صاحبشون کامتر خیلی نیدیا خیلی فهمیدن یعنی سودا کردن نفهمیدن آدرسش. همگی 6 رتق زمین میگه بعدون یک 3-4 درده уже фундаментош рехтага аст об свет чам аст дастрош мегӯяд мефурӯше бо нархи 78,000 сомонӣ. документ мегӯяд дора мегӯяд дар номтон кадам метиҳем на фундаментош тайёр хай намедонам инҷа бо сурatoш аст ки хона намедонам ай ҳамин боша ай набоша инаша ягон чӣ гуфтагӣ нест. кадомтон агар заминхар ки бошед хай бо подробни маълумотша аз соҳибашон пурсед. 6 ротиқ замина нархиш обши 78,000 сомония бардорон ҳамира арзон мекунем мега ҳуҷҷатам дорад. маълумотҳои 100% пураш аз рақамҳои поёмуда мегафон марамат занг занед.
квартираи фурӯшии навбатӣ аз Саидбаҳадор ҳаста аз территорияи шаҳри Ҳисор астае, ки дар шаҳраки Шарора гуфтага астае соҳибшон. Шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора пеши балница, садик, мактаб, маршрутка мегӯяд ҳастае. Духонага квартира аз Саидбаҳадорон дар 4 ошина қарор дорад. 60 квадрати метре бо обсои таъмин астае. Ошхона, баня, кухня, термис дорад. доми 4 ошина мегӯяд, мисол духонага 4 ошина амагӣ 60 квадрати метр. назди квартира мега бозор наздик аст, балница, садик, мактаб, маршрутка ҳамаш наздик мега, ҷои остановка ва маршрутка ҳастае. Шаҳраки Шарора. нархи квартира мега срочно сум дар кори арзон метия мега 170 000 сомонӣ. одамоне ки бо наличӣ мегиранд мега бо ягон сум муомила мекунанд. Ина буданд ки бардор ва апаҳое ки аям тарафҳои Ҳисор, Шарора хел квартираи арзон ами хел сирох доранд. Ина ба шумо вариантҳои хуб пайдо шуд, ки метавонед хай бо маълумотҳои пурра ва садфоидаша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Саидбаҳадор боз аст аз территорияи Душанбе астае, ки дар райони Сино гуфтага Саидбаҳадор рӯпарои управленияи ГАИ. ҳамин хел соҳибшон навистияне, ки пеши магазини Валнада мегӯяд наздикаи лаби роҳи Калон, ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон. хоб якхонага квартираи Баҳадорон дар 4 ошина қарор дорад. 31 квадрати метре бо обсои таъмин астае. ошхона, баня, кухня, термис дорад. яъне открити лестисаи лаби роҳ даст, себатро ки ҷои бениҳоят хуба мегӯяд соҳибшон. управленияи ГАИ мегӯяд бари магазини Вална, лаби роҳи Калонда. ҳамагӣ бо нархи 240 000 сомонӣ мегӯяд мондагием нархша бо арзонтар ҳам мешавад. одамоне ки мехаранд мегӯяд наличи савдо дора Баҳадорон. якхонагай хай 31 квадрати метр дар ношк шуда астае. ремонти хона хуба барои зиндагӣ карданатон мешавад. хай кадом маълумотша ки нафаҳмида бошед, дигар маълумотша мега тариқи телефон худамон мефаҳмонем. ина рақамошон кор мекард. марҳамат занг зада бо саволотона тиен. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Саидбаҳадорон ҳаста аз территорияи шаҳри Бохтар астае, ки шаҳри Қурғонтепа дар кӯчаи Кайҳоновардон 10, яъне маркази шаҳри Бохтар мешавад, ҷои бениҳоят хуб. духонага квартира астае, ки дар 3 ошина қарор дорад. 50 квадрати метре бо обсои таъмин астае. ошхона, баня, кухня, термис, кондитсионер дорад. ремонти хона замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин астае. бозори ҳоҷишариф, бозори Фарохобад ҳамагӣ аз ҳамин квартира 1 километр роҳ ҳам неста мега соҳибшон. ҷои хуб астае, мисол омада бинед. нархи квартира 250 000 сомонӣ астае, ки боз арзонтар ҳам мешавад. ина рақамҳои тисиашон кор мекард. маълумотҳои подробнӣ ва пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. хоҳиш дорем ва бовар мекунем, ки лайкотона фаромӯш накунед мегузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имото падисаш мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Саидбаҳадорон қарор дорад аз шаҳри Хурҷанди Бостонӣ дар 13 микрорайон гуфтага астае соҳибшон. лаби роҳ дам мегӯяд, ҷои хубае. шаҳри Хурҷанди Бостонӣ 13 микрорайон. духонага квартира астае, ки дар 3 ошина қарор дорад. 47 квадрати метре бо обсои таъмин астае. ошхона, баня, кухня, термис дорад. веранд мегӯяд, дута балкон дорад мегӯяд, подвалам мегӯяд дорад мегӯяд соҳибшон. наздиша мегӯяд мисол мактаб, мағоза, мисол супермаркет, аптека, пеши мактаби 23 мегӯяд соҳибшон ва масҷид мегӯяд ҳамаш дар наздикшае. хона мегӯяд без пасреди мегӯяд соҳибшон. дастрошне фурӯхта мешавад бо нархи 340 000 сомонӣ. дар дуруни хона Баҳадор ҳама чиз астае, ки мебел ҳамин чорша мегӯяд қатиш метр мегӯяд соҳибшон. хай кадомиша ки агар нафаҳмида бошед падробни маълумоти пурраша як бор дигар гирем. мактаб, садик ҳамаш мегӯяд дар пеши дом аста мегӯяд соҳиб. ҷои бениҳоят хуб, ҷои беҳтарин ҷо даста соҳибшон. нархи квартира ҳамагӣ бо нархи 340 000 сомонӣ. кадом дӯстоне ки мехоҳанд рақамошон навистага астанд, марҳамат дигар маълумотша гирен, арзонтар мешавад. шумо дам агар ҳамхали квартираҳо, хонаҳо, замину, мошино боша барои фурӯхтан, сурат маълумотшо фурӯшта мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда.